салом алейкум дӯстони азиз. саволи оянда оиди ҳамин буд ки 200 сом монда мо чӣ мехарем баъд аз ширкат дар 6 моҳ дар як бор. шумо метавонед шампун бигиред. ин мисол шампун интим нигел шотка паста, шампун паста биби крем, крем барои даст, база под макияж, масло барои мӯи сар. ҳамаи ҳамиё аз 200 сомда камай буда. ин метавонед ягон чиз дига дар болош монед бихаред. барои ҳамин шумо намехаред як тон бор ки ҳамин столтон пур шава. 88 средства, 54 ранги каратиштагим риксона ки бо фикр кунед ки ёра чӣ кунем. ин қадар чиз мехаред, на шампунша истифода мебаред, ира истифода мебаред. ин чизое ҳастанд ки ҳама вақт шумо дар корам. дар 6 моҳ бо шумо як бор дига фуратуна мехарем. лекин зиёдтӣ намехарен, 10 таи харид намехарен ки фикр кунем ки чӣ корш мекунам. ин қадарак бол харидан дар кор. дар 6 моҳ як бор.